Дига давлат бари ба мардуму шиносӣ аввал бозораш рафтан дар кор. Самбусара пиёз қимат шуда, пиёзаш кам, фақат гӯшт аст. Дӯстои азиз, дар ҳақиқат нонои бамаззату бала ҳаминҷо да мепазанд. Дар футбол балечки мекунем. Ин ҷои таърихише. Нонои очагиро бинем. Инҷо нонбои шагиро. Инҷо нонбои шагирам дур медора ина. Ана бародаро. Инҷо ҳаме чиста кулчаи очагӣ. Ҳара кулчае ки ида. Кулчаи очагӣ меган ина, кулчаи очагӣ, кулчаи очагӣ. Дӯстои азиз, дар ҳақиқат нонои бамаззату балаззату дару дурун гӯштҳоро тамошо кардем. Ҳамин бозоршона гаштем, хиёл мекунем ки дар Тоҷикистону ҳамин ҳаматарафат ғайри Тоҷикистони худмона. Лекин хайр, хитои набо дидестем кулчаву як бозори калони хушрӯ, ҷои нон шай фақат дида, ҷои нон. Бо рафтан мегӯям, ман чизе нав дидум, шуморо бо нишон додам мегӯям. Ина бародаро, инҷа стиянкаи бозор, ин тараф ина бозор, ина поёно бозор, инҷа ина аксари тараф ҳама бозор ай поён. Меваҷоту ҳамаш ҳаст. Хана раис, харид кардӣ, нон харидӣ? Як нон харидем мо. Чӣ хел бозор маъқул шид? Беҳтарин, беҳтарин. Ҷонона? Ҷонон. Гап нест, гап нест. Ина бародаро. Инҷа ҷои меваш буда. Инҷа либосҳои дар футбол балечки мекунем, ира бо тозаош. Ҳамун ҷелакор, а? Ин тозаош. Беҳтарин, беҳтарин. Либосҳои миллӣ. Либосҳои миллӣ. Анҷа ҷомо баҳс. Ина бародаро. Ина вадите, даромадем. Ина бародаро диде. Во ис ин мезана кона. Спасибо, брат. Ама гум накунам бо. Ки бозор. Ҳа бозори калона. Ҳа бозори калон. Хайна бародаро, диден хай бозоро калон мешад. Инҷа бо ҷои нахутош. Нахуту донагӣ мегем, хуну мағзу чарб мегем, донагӣ мегем. Не, инҷа ҷои донагиёш бародаро, инҷа ҷои донагиёш. Ҷои чиёш, мақсад ҷои таърихиш. Ҷои таърихише. Дӯстои азиз, ҳамиса рафтан мегирем. Лекин беҳад калон ай инҷа. Инҷа ҳамин бигӯям, ҳамқа калон ай. Инҷа да адиёло будияну. Хоб. Хоб. Бозорҳои замонавӣ да. Бозорҳои замонавӣ. Хоб инҷа да маҳсиву фиқҳ. Ман инҷа да фақат ҷои авқотхӯриш. Инҷа мерем. Инҷа балки фақат ҷои мирға, шашлика, тамоми чира ҳаминҷа да мепазанд мерем. Шашлик пазаку. Инҷа ҷои калов пуча. Чӣ мегӯянд ина тори оша мемонанд ку? Меравем. هم سامسی زور همیشه سعوداش زورای رقمیات ما توان کرده واسه همو رو نگاه داریم بابا شما ساموسه باید شما رو باید یافت کرد. خب کمی اجا رو ببینم. اصلا اینجا فقط کالا و پوچه و هم خیلی چیزا بودن. بوی تمامی چی هست اینجا. من بله چی که نمیام بچه ها این کالا و پوچه رو ده من بله چی که ما میدم. بسیار کالا و پوچه رو نغز میبینم بسیار میخورم. من ایشان نفهمیدم چی باشه خیلی سلات باشه نمیدونم چیه که خیلی بسیار بوده. هر کسی میدونه همون دونسته کسی نمیدونه رنگی من ندانم. من ماهی ها رو دید. نه ماهی ها ریبا ریبا ماهی اینج مرغشک نه نخود جوشک تمام چی هست برادرها در اینجا. رئیس ساموسه رو آوردن. آوردن گفتگی آوردن. Samsa nomer 1. Bittasini keyin ochib ko'rsatib berasan. Ana bacho. Ara samosa ki sen 15 mexونه ایره بی. رقمیات. Aziz apa somsa. بده بچه ساموسه. Сейчас он откроет. Я минуту метро, я минуту савдо мекунам. Одамо ждать мекунанд, очерата. Очерата дидем. Сколько будем? 4. 15 ming so'm aka, 6. Bizga 6 ta qo'yasan? Один хватит, чтобы Да. 4 кусок хватит. Если хотите. И один пепси. خیر توکل هم به خدا برادرها زنده باشه. چه نشانتون میتونم؟ انا درست جونم سامبوسه را پیاز قیمت یه پیازش کمه فقط گوشت داره بچه‌ها. Да. فقط گوشت. Думба, گوشت. Спасибо брат, спасибо. انا دوستان عزیز خواهی که در دیگه دولت بری به مردم شناسی اول بازارش رفتن نکن. این چیزای مقصد چیزی هست بوی توجیکی میکنم. من که نمیدونم فرهنگ ازبکستان و تاجیکستان اکا اوکا لیکن ازبکستان تاجیکستان این خموندم هست بو پروسه دیگه خک گوشت و باید یک جای کردن. نخود شورک. نخود شورک. گفتم نخود شورک. Спасибо брат, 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 друг. Салам алейкум. Салам алейкум. Таджикистан, Узбекистан, салам алейкум. Братья, навсегда. زنده باشید. توکلتون به خدا زنده باشید. خیلی بازار رو دیدیم. من خیلی رفتن میگیریم. زنده باشید.